ҷунайдулло Сангов ҳар бегоҳ ба ин оромгоҳ меояд. сари манзили духтарчаи 8 солааш ки 4 моҳи пеш фавтида буд дуо мекунад ва ба гулу дарахтон об медиҳад. дидани саҳнаи кандани қабристон бо экскаваторҳо чанде пеш ин падарро ноором кард. устухонро мисол вай ҷамъ карда як ҷуда ба ҷо карда ман намедонам вай айрӯи қонун айрӯи чӣ дуруст аст нест мисол ҳамура хай чораш ҳамеде ё айрӯи қонун боша хай соза не ки ғайри қонун боша ҷавобша гӯяд мисол. ҷунайдулло мегӯяд дар ин макон на танҳо ҷигарбандиҳо балки чанд азизи дигараш ҳам хобиданд. ӯ метарсад ки агар ин ҳол идома кунад қабрҳои наздикони ӯ ҳам аз байн мераванд. ҳамин хел рафтан гирад то болоро мерава мисол кадоми иҷа ховай оромгоҳда мумкин соҳибои ё намедонанд ки дар ин дараҷаи кора кадестиянд. маъмурияти муассисаи давлатии раёсати оромгоҳҳои шаҳри Душанбе мегӯяд ин оромгоҳ ҳанӯз бо қарори шаҳрдори собиқи Душанбе баста шудааст ва дафн кардани мурдаҳо дар ин ҷо манъ аст, ҳарчанд сокинони атроф ҳанӯз ҳам наздиконашонро ин ҷо мегуронанд. Зайналобиддин Назаров, раҳбари ин муассиса, нигаронии сокинони атрофи оромгоҳро барои кандани як канори он ва оғози сохтмон рад кард, аммо гуфт раёсати оромгоҳҳо барои сохтани истгоҳи техникӣ дар назди қабристон ба ҳукумати шаҳр муроҷиат кардааст, аммо то ҳанӯз иҷозаи мақомотро дарёфт накардааст. ҳам техникора мо ӯро техникора на медонем на ҳам каси гуфтагием шумо бичанед ҳамо як чанд устухоне ки вақтш дар ҳамин роҳи ҳамин манзилгоҳ ҳамо ки устоз Кабдет Сулаймонов комсолики ҳамо 2013 ҳамин рад як ҷои дар ҳамо устухонҳое ки кандам дастанд овардан дар ҳамо лавои рад ҷои дар камака кам чӣ кардан тайхо карда дастанд ҳамонро бировардан мо бачаҳоро ма таъқиб кардам гирифта бурда дар оромгоҳ гирифтан чӣ маҳкамшон карданд. Назаров гуфт бар асоси шариати ислом замини оромгоҳҳо баъд аз 40 соли дафни охирин маит метавонад ҳамвор ё барои бунёди сохтмони дигар истифода шавад. ин қабрҳои навай гӯристон духтари ман 4 моҳ пеш ҳаминҷа касал шудаги хоб гур кардаги ҳамшака хай қабри навай ки 4 моҳ мисол нав бобом 7 моҳ шуда кажон ин ҳамин наздики ставбада 7 моҳ пеш гур кардаги будем наздики ҳамин ҷое ки ҳамино кансудиям. ин бори аввал нест ки сокинон аз тахриби оромгоҳи маҳалли зисташон шикоят мекунанд. дар гузашта чунин баҳсҳо бо ширкатҳои сохтмонӣ ё афроди тахрибгар ҳатто то додгоҳ рафтааст.